аз 4 ғарқшудаи 2 рӯзи охир як ноболиғ наҷот ёфт. аз 4 ғарқшудаи 2 рӯзи охир имдодгарони кумитаи ҳолатҳои фавқулода як ноболиғро наҷот доданд. ҷасади 3 ғарқшудаи дигар ҷустуҷӯ мешавад. бино ба иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулода 21 июни соли 2025 соати 5:30 як сокини 26-солаи деҳаи ваҳдатободи ҷамоати деҳоти намунаи ноҳияи 5 ҳангоми обозӣ дар канали деҳа ғарқ шуда ба ҳалокат расидааст. 22 июни соли 2025 соати 4:00 як сокини 26-солаи ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Фирдавсӣ 5, дроб 4 ҳангоми обозӣ дар Рудивахш дар ҳудуди деҳаи навоботи ҷамоати шаҳраки Бохтарён ба қоидаҳои шиноварӣ риоя накарда ғарқ шудааст. тибқи маълумоти раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд 22 июни соли 2025 соати 4:20 як истиқоматкунандаи 43-солаи кӯчаи Пахтакори шаҳри Хуҷанд ки сархуш аз шароб будааст дар макони барои обозӣ мамнӯи дарёи Сир обозӣ карда ғарқ шудааст. 22 июни соли 2025 соати 3:05 як сокини ноболиғи ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷамоати деҳоти Ғулакандоз деҳаи Дусматов хонаи 148 ҳангоми обозӣ дар руди Сир ба ҳолати ғарқшавӣ дучор мегардад. наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамалии наҷотӣ раёсати кумита дар вилояти Суғд сари вақт ба ҷои ҳодиса расида шаҳрвандонро наҷот доданд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.